санг дар ин порчаи замини холии деҳаи марғоби ноҳияи ҳамадонӣ барои сохтани хона оварда шудааст. дар оғоз сокинон бовар доштанд ки замин ба онҳо дода шудааст. аммо 174 қарор ва пешниҳоди раиси собиқ аз ҷумла атои замин дар ин минтақа аз тарафи додситони кул лағв шуд. қарорҳо бо пешниҳодҳое ки аз тарафи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо дастгирд шуда зиёда не 174 қарор ва пешниҳод қарорҳои собиқ раиси ноҳия бекор карда шуданд. дар миёни қарорҳои бекоршудаи ҳамадонӣ заминҳои назди ҳавлигӣ низ будааст. бекор кардани қарорҳои замин на танҳо дар ҳамадонӣ балки дар дигар шаҳру навоҳии кишвар низ рух додааст. дар 6 моҳи соли 2023 додситони вилояти Хатлон 225 қарорҳои ғайриқонунии раисони шаҳру навоҳиро бекор кардааст. аз 225 қарорҳои бекоршуда 84 адади он ба раисони амалкунанда тааллуқ доштааст. дар маҷмӯъ ҷониби прокуратураи вилоят ва шаҳри ноҳияҳо дар самти назорати иҷрои қонунгузории замин 300 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардида, аз ин 45 парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати шахсони мансабдор ва дигар шахсони масъул мебошад. аз миёни парвандаҳои бозшуда 21 маврид шомили раисон ва кормандони ҷамоатҳо будааст. аммо додситони вилоят мушаххас нагуфт ки нисбати кадом шаҳрдорон парванда боз шудааст. раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон моҳи апрел зимни як мулоқоташ бо масъулин дар Данғара аз мансабдорон зимни тақсим ё хариду фурӯши замин шадидан танқид кард. ҳатто тақсими ғайриқонунии қитъаҳои замини мактабро мисол овард. аз тақсими ғайриқонунии заминҳои ноҳияи Рудакӣ ёд оварда барканории раиси ноҳияи ҳамсояи пойтахтро ба он рабт дод. дар пайи интиқоди президент мақомот эълон карданд ки даҳҳо замини ғайриқонунӣ тақсим шуда ба ҳолати аввалия бозгардонда шудааст. тақсими замин барои сохтани хона ва иншооти давлатӣ дар минтақаҳои Тоҷикистон чанд сол боз ба як мавзӯи доғу баҳсӣ табдил ёфтааст. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи ҳамадонӣ.